тоҷикистон бахусус пойтахти он давоми чанд рӯзи охир дар сархати расонаҳои ҷаҳонӣ давр мезанад, зеро душанбе гран-при 2023-ро мизбонӣ намуд. баробари 315 варзишгарони маъруф ҳамчунин ҳазорҳо нафар шаҳрвандон аз 40 кишвари дунё вориди душанбе шуданд. гран-при душанбе 2023 аз оғоз то анҷом дар 190 давлати дунё тавассути шабакаҳои телевизионӣ ва сомонаҳои иҷтимоӣ ба таври мустақим инъикос карда шуд. чорабинии сатҳи баландро раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ифтитоҳ намуд. раиси шаҳри душанбе аз рушди бесобиқаи варзиш ва рӯи даст гирифтани тадбирҳо дар самти таъмини шароити мусоид барои машқу тамрин дар кишвар ёдовар шуда, аз ҷумла иброз дошт, ки баробари дигар навъҳои варзиш намуди олимпӣ дар ватани мо хеле рушд кардааст ва дилбохтагони худро дорад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳанӯз аз солҳои нахустини фаъолияти худ то ба имрӯз барои рушди варзиши тоҷик ва ба арсаи байналмилалӣ баровардани он тамоми шароити заруриро муҳайё менамоянд. дар натиҷаи чунин ғамхориҳо бисёр намудҳои варзиш аз ҷумла ҷудо дар Тоҷикистон дар марҳалаи рушди муназзам қарор дошта, ҷудокорони мо имрӯз дар арсаи байналмилалӣ мақоми эътирофшуда ва мавқеи хоса пайдо карданд. умед бар пирӯзии ҷавонони тоҷик аз нахустлаҳзаи гран-при душанбе 2023 эҳсос мегардид, зеро мусобиқа бо забони тоҷикӣ ифтитоҳ шуд, дар ҳоле ки таваҷҷӯҳи миллионҳо сокинони сайёра ба он равона гардида буд. ба ҳамаи шумо меҳмонони гиромӣ буду боши фарахбахш дар пойтахти Тоҷикистон шаҳри зебои Душанбе ва ба иштироккунандагони мусобиқа барору комёбӣ орзу менамоям. Ташаккур. Мариус Визер, президенти байналмилалии ҷудои ҷаҳонӣ, аз ҳукумати мамлакат ҷиҳати баргузории мусобиқа изҳори сипос намуда, ба ташкилкунандагони чорабинӣ баҳои баланд дод. дар рӯзи аввали сабқатҳо 5 вазн баҳри ба даст овардани медали тилло рӯи татами омаданд. 3 вазн 48, 52, 57 миёни бонувон, 2 вазн 60 ва 66 миёни мардон сурат гирифт. зери вазни 66 килограмм касе бо Обид Ҷебов баробар шуда натавонист. Мурод Чӯпанов як зина поинтар аз варзишгари мо истод кард. Наҷафов Яшар аз Озарбойҷон ва Чӯбатхан Сунгад аз Қазоқистон ба гирифтани мақомҳои сеюм қаноат карданд. тамринро хуб гузарондем, натиҷаро бо сабаби ҳам тамринҳо овардем. Мерзод Суфиев агарчи мақоми сеюмро ба худ касб карда бошад, вале партофтои зебои ӯ дербоз аз назари мухлисони ҷудои олам дур нахоҳад монд. рақобатҳои рӯзи дуюми гран-при душанбе 2023 аз соати 11:30 оғоз гардида, мухлисонро аз тамоми гӯшаву канори мамлакат ба қасри теннис ва маҷмаи варзиши обӣ ҷамъ овард. Маҳмадбек Маҳмадбеков бо Берӯз Хоҷазода зери вазни 73 килограмм ҳарду ба финал баромаданд. барои муайян шудани қаҳрамони ин вазн 24 сония лозим омад. бемуҳобо ҳунари зебои Шодмон Ризоев дар сатҳи профессионалӣ буд. ӯ дар бештари рақобатҳо дар фосилаи кӯтоҳ рақибонро бо усули ипон мағлуб мекард. Солмон Маҳмадбеков зери вазни 81 килограмм ба ҷаҳониён исбот намуд, ки дар ин мусобиқот касе ба ӯ баробар шудан наметавонад. ҳамин тариқу ба зинаи ифтихорӣ баромад. Шодмон Ризоев мақоми дуюмро касб кард. Иброҳим Кейта аз Фаронса ва Эгутидзе Андри аз Португалия зинаи сеюмро ишғол намуданд. Настрои ман фақат барои медали тилло буда. Инҷа дар хонаи худам одам худто мебинед ки хеле балишко поддержка мекунад моро. мо бояд результат меовардем. ёдовар мешавем, ки пештар аз ин гран-при дар Австралия ҷашн гирифта шуда буд ва аз он ки Тоҷикистон мизбони гран-при душанбе 2023-ро ба зимма дорад, коршиносони олами ҷудо ба ҳар андешаи ҳам буданд. дар вақти суҳбат бисёриш гуфтанд ки мо Тоҷикистон мерем, Тоҷикистон дар дзюдо нест, мумкин зало набошанд. аз омадани ваё ҳайрон мондагиянд ки Тоҷикистони хеле давлати зебо, давлати меҳмоннавоз. ин чорабини шумо гран-при не, чорабини шумо гранд-слам дар баробари гранд-слам аст ки аз фурудгоҳ сар карда
вохӯрии меҳмонот то меҳмонхонаҳо ҳама ин дар сатҳи олӣ буд ки ҳозир раиси мора раиси федератсияи ҷудора вай доранд ки шумо метавонед ки чемпионати ҷаҳон нагзаронед дар ҳамин хел сатҳ якумин бор гран-при гузаронданро дар ин хел сатҳ хеле мега номумкин аст. таваҷҷӯҳи мухлисон ҳама ба рӯзи сеюми сабқатҳо равона гардида буд, чаро ки 4 варзишгари муваффақи кишвар инҷо сабти ном буданд. кули 3 рӯзе ки мусобиқаи бо нуфузи ҷаҳонӣ дар Тоҷикистон мегузарад, чӣ эҳсосот аст? чун медонем шумо яке аз нафароне ҳастем ки ҳамин ба мусобиқаҳо як шукӯҳу шаомати дигар медоред. саломат бошед. номи тоҷикро ба ҳар мулку диёр бо далерӣ менамои интишор парчами тоҷик болои сарат парфишонӣ мекунад аз ифтихор. рости гап ман дар футбол мухлисам. бори аввал дар ҷудои Тоҷикистон иштирок мекунам. як ҷавон ташаккур ба президенти федератсияи ҷудои Тоҷикистон Исмоили Маҳмадзоҳир чунин мусобиқаҳоро дар Тоҷикистон ташкил карданд. ман аслан мухлиси ана ҳамон ҳунарнамоии паҳлавонони тамоми паҳлавонони кишвар ҳастам. имрӯз ки рӯзи охирин ва ба итмом расидани чорабинӣ ҳаст, ман мухлисӣ ба Комроншоҳи Устопирён ва Темур Раҳимов мекунам. мусобиқаи ҷаҳонӣ шудааст. тамом қариб 40 давлат дар ҷо иштирок кардааст. мо ба паҳлавони худамон муваффақиятҳо орзу мекунем. ба кадом паҳлавон шумо мухлисӣ бо Темур Раҳимов муваффақият бихоҳем. новобаста аз он ки мо тоҷикам набоша мега моро ҳам мухлисӣ мекунанд. Безусловно, все на высшем уровне. Я как бы не встречала лучше организованного турнира. дар ҷаҳон аз ҳама зуртарин грандслами Осака, баъд грандслами Франсия. ҷудои ҳамин ду давлат пеш аз ҳама аст. зиёда аз 10,000 15,000 имрӯз мана мегӯям ки и баъди Франсия мегӯям мо Тоҷикистон мо баъди ҳамин ду грандслам Тоҷикистон уже дар ҷои сеюм буромадагиай. нав як бародар маро гуфт ки дар тамоми дунё 190 давлати дунё ҳамин барномаро ҳамин мусобиқаро тамошо доранд. фақат аҳсан офарин мегӯянд ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон ба давлати Тоҷикистон ки чунин мусобиқаро дар сатҳи олӣ гузаронда истодаанд. хеле паҳлавони номдори кишварам Темур Раҳимов ҳаммоз барои ҳам ду кас омадаем. боварии комил дорем ки медали тиллоро мегирем ба ватани худ. боварӣ дорем ки имрӯз ҳам соҳиби медалҳои тилло мешавем. ҳамин орзуро тамоми мухлисо доранд, мо ҳамин чунин ба авҳо иқболу овру таманно дорем. аз ҷиҳати агар мо касбияти варзишӣ агар бигирем, Сомон Маҳмадбеков ман фикр мекунам ки хеле касбияти баланд нишон додан дар ин ҷо ва дигар ҷавонони мо ҳам хеле хуб буданд. мухлисое ки дар Тоҷикистон аст, ин мухлисое ҳастанд ки ино тамоми нозукиҳои ҷудоро мефаҳманд. я на балки мебиёнд тамошо мекунанд, як аса мепартова, тамоми нозукиҳоро мефаҳманд ки вақте ки ягон усули вай мешавад ҳама айҷош мехезанд. рӯзи сеюм аст ки мо дар ҳамин маҷмӯаи варзишӣ иштирок дорем бо ҳамроҳии тамоми мухлисони ашадии ҷудои Тоҷикистон, аҳсан ба мардуми шаҳрванди Тоҷикистон ки имрӯз омада шербачаҳои тоҷикро дастгирӣ мекунанд, дастгирӣ карда истоданд. ман аз рӯи таҷрибе медонам ки дар кадом давлате ки гран-при, опен, гранд слам, мастер мусобиқаҳои қитъавии ҷаҳонӣ дор шавад, дар ҳамон давлат намуди олимпии ҷудо рушд мекунад. ин як омили ниҳоят хуб аст баргузор намудани чунин мусобиқа. ба ғайр аз ин потенсиали гӯштагирои тоҷик ниҳоят зиёд аст, чунки аслан дар аврупо дар толорҳо гӯштага мебинанд наврасо. аммо хушбахтона миллати тоҷик дар кӯҳи камар наврӯзиҳо гӯштин мегиранд. ин гӯштин дар хуни миллати мо аст. таврини дуруст варзишгарро метавонад ба қуллаҳои баланди варзишӣ расонад. Комроншоҳи Устопирён аз зумраи варзишгароне аст ки номи худро борҳо дар таърихи ҷудои ҷаҳонӣ сабт намудааст. усули дӯстдоштаи ӯ бо забони ҷопонӣ учимата, яъне ҳалуки искандарӣ мебошад. ҳарифи финалиашро бо чунин усул аз сари роҳаш дур кард, вале падари варзишгар сирри муваффақияти ӯро дар дигар чиз мебинад. имрӯз ғалаба накардан мумкин набуд. ин чизе буд ки аз саҳар мо Комроншоҳ хеле хуб тайёр буд. баъд муҳтарам Исмоили Маҳмадзоҳир даромаданд пеш аз финал, бисёр суханҳои хуб гуфтанд. як сухани хуб, як дастгирии маънавӣ, ин як қувва аст.
امروز او توانست که ملت شاد کند که من تمام مردم تاجیک تمام تاجیکای دنیا را به این غلبه مبارکباد میگویم و باور دارم که پس از این صدها جوانان تاجیک در مسابقه‌های سطح گوناگون پرچم تاجیکستان اسلامی ما را بالا می‌بردارند. این یک سال تا بازی المپی مانده است. در اینجا یگان حریف تصادفی نبود، همه برای خالهای المپی آمده بودند و از حریف از یکم دور خاین‌تر با بعد هر یک دور با ورزشکارای خوبتر غالبا هستند. همه ورزشکارای پرتجربه با قوت بودند و تلاش کردیم، کوشش کردیم که غالب بشویم. رقابت تیمور رحیمов با تیمرلان باشаев маротибаи чорум аст ки сурат мегирад. шикасти варзишгари сангинвазни кишвар аз ҷоизадори бозиҳои олимпӣ тимурлан бошаев на танҳо аз даст додани медали тилло балки имтиёзи заруриро мемонад. ёдовар мешавем ки нафарони пирӯзомада аз ин мусобиқот 700 имтиёзиро барои бозиҳои олимпӣ ба худ ихтисос доданд. тафовут байни гран-прикс ва гранд-слам дар имтиёзҳо ҳастанд. умед ҳаст ки рӯзҳои наздик мо дар тоҷикистон истиқбол мегирем аз гранд-слам. программаи кории федератсия ба 2024 бисёр мусобиқаҳои ози монда шуданд ки мобайни наврасон ҷоми осиё, мобайни ҷавонон ҷоми осиё, мумкин ҷоми осиё, мобайни калонсолон, чемпионати осиё, мумкин мобайни калонсолон, гран-при, гранд-слам. ин мусобиқаҳо бисёр мешавад ки гузарондани ин хел мусобиқаҳо ин барои рушди ҷудо дар тамоми ҷумҳурӣ дар тамоми гӯшаву канори мамлакати мо мебошад ки садҳо кӯдакҳо баъди ин хел гузарондани чорабини баъди ин хел додани натиҷаҳо боз ҳавас пайдо мекунанду даруни ҷудоро зал медоранд, тамрина сар мекунанд. дар ҳайати даставии тоҷикистон бо 3 медали тилло, 3 нуқра ва 1 биринҷи садрнишини ҷадвал гардид. гран-при душанбе 2023 дар таърихи варзиши меҳан қадами нахустин аст. умед мебандем ки дар рӯзҳои наздик мо истиқбол аз чемпионати ҷаҳон хоҳем гирифт.